баҳор омаду бо қудумаш табиатро рангин намуд. замин сабзаи махмалин ба бар намуда, дарахтон ҳама гулпӯш гаштанд. садои булбулон танинандоз гашту офтоби оламтоб ба дилҳо гармӣ бахшид. ҳама ин аз он мужда медиҳад ки ба хонадони тоҷик, ба ватани азизамон Тоҷикистон наврӯзи хуҷастапай омадааст. пас бигӯем ки биё наврӯз, дунёро дигар кун. силоҳи ғуссаро зеру забар кун. табиат ҷашни шоҳаншоҳӣ дорад, тамоми рӯи оламро хабар кун. як сол 4 фаслро дар бар мегирад ва яке аз он фаслҳо ки арӯси сол меномандаш ин баҳор аст. бо омадани баҳор табиат ба зиндашавӣ рӯ меорад. маҳз дар фасли баҳор зебоии табиат ба назар намоён мегардаду бӯи атри гулу гиёҳҳо ба машом мерасад. иқлим дигар шуда гоҳе борон мебораду гоҳе бод гарди гулҳоро дар ҳавои нилгун пош медиҳад. ба ҳақ аст ин гуфта ки зебоии табиат маҳз дар фасли баҳор маълум мегардад. баҳор бо қадамҳои пурфайзаш ба сарзамини аҷдодиаш ташриф меораду қалбҳоро саршори ишқу фараҳ мегардонад. қалбҳо чун паррандагони дар қафас майли озодӣ, майли парвози самои бепаҳно дорад. гул механдад бидидаи шодии ман, булбул хандад зебахту ободии ман. мутриб бинавозу рақс бикун дилбари шух дар рӯзи саиди иди аҷдодии ман. фонуси нурафшони даҳр аз сифти бепаҳнои олам шаъшаъпӯшӣ мекунаду бо сӯзани нурҳояш рӯи фарши зумурадгуни ҷаҳон гулдӯзӣ дорад. булбулони шайдо ҳасрати фироқи гулро яксо гузошта аз шаҳди висол васфи ҷамоли зебои ӯ дорад. насими рӯҳнавоз навозишкорона панҷа ба шоху барги гулу гиёҳ зада онҳоро чун духтарони фариштасимо дар алвонҷаки меҳр алвонҷ медиҳад. оре ин нишонаҳои зиндашавии табиат. ташрифи наврӯзи оламафрӯз аст. сабзаҳо медамаду оби равон меояд ва бурчун дидаи ман гирьякунон меояд. аз поин гаштани саҳрову лаби ҷӯю чаман ҳавасе дар дили ҳар пиру ҷавон меояд. маҳз дар оғози фасли баҳор мардум ҷамъ омада хурсандӣ менамоянд ки сабаббори он иди наврӯзи оламафрӯз мебошад. иди наврӯз яке аз ҷашнҳои бостонии ниёгони мо ба шумор меравад ки пиру ҷавон ҷамъ омада базми наврӯзӣ ташкил медиҳанду бо шодиву нишод онро ҷашн мегиранд. ин иди аҷдодиро ифтихор ва шиносномаи миллати кӯҳанбунёди тоҷик шуморида Тоҷикистонро ватани наврӯз медонанд. боз дар гӯшаи порисаи боми падарӣ лола мерӯяду қумрӣ ба наво меояд. лона монанд зинав достакони сафарӣ рӯзи наврӯз ҳама хонаи мо меоянд. инак соли нуҳум аст ки бо пешниҳод ва ибтикори пешвои миллат президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар 70-умин ассамблеяи генералии созмони милали муттаҳид пешниҳод гардидани ҷаҳонишавии наврӯзи хуҷастапай таҷлил гардида истодааст. дар баробари ҷашн гирифтани наврӯзи оламафрӯз боз як қатор ҷашнвораҳои миллӣ рӯ ба эҳё оварда истоданд. аз қабили ҷашнҳои меҳргон, ҷашни сада, ҷашни тиргон боз сол аз сол рӯ ба эҳё гардидан оварда истодаанд. шояд чанд соли қабл мардум аз будани ин гуна ҷашнҳо огаҳӣ надоштанд, вале ин ташаббусҳои сарвари кишвар ба мардум муаррифӣ гардондани ҷашнҳои миллиро мавлиди баҳра бардоштани мардум гардонида истодааст ва имрӯз мардум аз ҷашнвораҳои миллии худ огаҳӣ пайдо мекунанд. аз фурсати мусоид истифода бурда имрӯз дар муассисаи мо низ ин ҷашни бошукӯҳ бо як шаҳомати хоса дар ҳалқаи шогирдон ва омӯзгорон ва мардуми маҳалла таҷлил гардида истодааст.
ин ҷашни бошукӯҳро ба кулли ҳамватанони марзию бурунмарзӣ самимона табрик гуфта ба хонадони ҳар кадоме аз онҳо файзу баракат, дастурхони пурнеъмат чун дастурхони имрӯзаи наврӯзӣ таманно дорам. наврӯзи ҳамаатон муборак бод, ҳамватанони азиз. сабзапояндоз шав наврӯз мемонад қадам, дедаву дилбоз шав наврӯз мемонад қадам. эй ошиқони базми мо, дилдодаву дилдори мо, аз нав муҳаббатхоҳ шав наврӯз мемонад қадам. ҷашни наврӯзи кӯҳан шаҳлоеву ширин сухан, дар базми мо дамсоз шав наврӯз мемонад қадам. дар тоҷикистон дар ватан дарёлаву дашту даман, бо ишқу ҳам эҷози нав наврӯз мемонад қадам. бодо муборак рӯзи нав, эй ишқи ман, умеди ман, эй маҷнуни дилбози ман, наврӯз мемонад қадам. дар иди наврӯз барои зинда нигоҳ доштани анъанаҳои миллӣ бонувону модарони тоҷик ба пухтани хӯрокҳои миллӣ машғул мешаванд. ин гувоҳи он мегардад ки бо таомҳои гуногун хони идона ороста ҳама гирди он ҷамъ меоянду аз мушкилиҳои зиндагӣ фориғ мегарданд. дар ин баробар тарзи омода намудани хӯрокҳоро ба духтарони ҷавон меомӯзонанд, то онҳо оянда дар зиндагии хеш истифода менамоянд ва ин фарҳанги гаронбаҳои аз гузаштагон меросмондаро идома медиҳанд. яке аз суннатҳои наврӯзӣ ин пухтани суманак мебошад, ки маҳз дар фасли баҳор ва айёми ҷашни иди наврӯз пухта мешавад. суманак дар ҷӯш мо кафча занем, дигарон дар хоб мо дафча занем. суманак назри баҳор, ай миллаи шаб зинда дора, ин хуши соли якбор, ай соли дигар ё насиб. суманак дар ҷӯш мо кафча занем, дигарон дар хоб мо дафча занем. орузу имшаб хурушад, суманак дар худ биҷӯшад, дилхуши ҷома бипӯшад, соли дигар ё насиб. суманак дар ҷӯш мо кафча занем, дигарон дар хоб мо дафча занем. ин гули фасли баҳор, ай дилхушӣ дорад ҳазорон, хоса бар шаб зиндадорон, соли дигар ё насиб. суманак дар ҷӯш мо кафча занем, дигарон дар хоб мо дафча занем. дар гирди хони наврӯз хешу табору ёрон, дуранд ё ки наздик бояд ки ҷамъ оянд. бошад ки сер бинад соли дароз ҳамроҳ, бо ҳамдигар бинозанд, бо ҳамдигар бисозанд. дар рӯи хони наврӯз бояд ки боз бошад ҳам шухчаи гули тар, ҳам неши сабзи гандум. ин ҳама шодиву хурсандӣ ба хотири ҷашни иди бостонӣ наврӯзи оламафрӯз аст, ки хурду калон онро бо як меҳри беандоза пешвоз мегиранд. устодону муҳассилини муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 37 деҳаи гулкорони ноҳияи рӯдакӣ низ ба хотири гиромидошти анъанаҳои миллӣ ва эълон гардидани солҳои 2019-2021 солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ наврӯзи аҷамро бо расму русум ва анъанаҳои тоҷикона ҷашн гирифтанд. гулдухтарон барои омӯзиши ҳунарҳои дастӣ аз қабили гулдӯзӣ, чакандӯзӣ, ҷуроббофӣ ва дигар ҳунарҳо зери дарахтони гулпӯшшуда ҷамъ омада аз ҳунари якдигар воқиф мегарданд. дар ин баробар барои болидагии хотири хеш рӯбоихонӣ мекунанд, ки ин ҳам яке аз суннатҳои наврӯзӣ ба шумор меравад. наврӯз шуду лолаи хушранг баромад, булбул ба тамошои дафу чанг баромад. мурғони ҳаво ҷумла бикарданд парвоз, мурғи дили ман аз қафаси танг даромад. наврӯза ба навбаҳор кай мебинум, гулҳора ба шашқатор кай мебинум. гулҳора ба шашқатор дар фасли баҳор, дунёра ба як қарор кай мебинум. буд ҳар манзарааш як шеъри зебо, надорад саксае ашъори наврӯз.
بود نوروز سلطان طبیعت، گلستان است خود در بار نوروز. نوروز شد و جمله جهان گشت معطر، با بوی خوش لاله و ریحان و صنوبر. سبزه پایانداز شب نوروز میماند قدم، دیده و دلباز شب نوروز میماند قدم. ای عاشقان بزم ما، دل داده و دلدار ما، از نو محبت خواه شب نوروز میماند قدم. آمد بهار و سیر گلستان غنیمت است، بزم و وصال و غنچه خندان غنیمت است. با قامت خمیده روم سوی بوستان، نظاره بنفشه و ریحان غنیمت است. بهار آمد، بهار آمد، گلی سوسن قطار آمد. به دهقان وقتی کار آمد، بهار نو مبارک باد. بهار آمد به نیک روزی، بیچین گلهای نوروزی، بی پشتاقی گلدوزی، بهار نو مبارک باد. بین بهاری به خزان با طبع شادان فارم است، دشت و صحرای و حیات و باغ و بستان فارم است. می رسد هر یک دقیقه بوی خوش اندر دماغ، بس تماشای ملک مایان فارم است. من روی تو را ببینم و نوروز کنم، شب را به سر سنگ سیاه روز کنم. شبم به سر سنگ سیاه روز نشد، جانک من فدای دوست دلسوز کنم. бозиҳои наврӯзӣ низ ба суннатҳои наврӯзӣ шомил буда ҷавонон баҳри хурсандӣ ва эҳьё гардонидани анъанаҳои миллӣ, гӯштагирӣ, хурусҷанг, бандкашӣ, вазнбардорӣ ва дигар бозиҳову мусобиқаҳои варзиширо ташкил мекунанд. наврӯз ки аз марғубтарин ҷашнҳои мардуми олиюнажод аст, файзу баракат ва хосиятҳои фаровон дорад. ин иди аҷдодӣ ҳар нафарро дар базмгоҳи наврӯзӣ шод гардонид ва аз пайки наву рӯзи нав дарак дод. با چهره زیبایش نوروز عجم آمد، با حسن دلارایش نوروز عجم آمد. بشکفته سمن در کوه خالیست دل از اندوه، با خنده گلهایش نوروز عجم آمد. بزم گل در چمن نوروز است، دور غلغل فکن نوروز است. تا به گردون سخن نوروز است، تاجیکستان وطن نوروز است. سبزگون پشته و صحرای وطن، سبز پوش است همه جای وطن. سبز جان در بدن نوروز است، تاجیکستان وطن نوروز است. ин ҳама хурсандӣ ва шодиву фараҳ фоли нек ба шумор меравад. дар урфият чунин ҳикмате маъруф аст: соле ки накуст аз баҳораш пайдост. табиист ки ҳангоми фаро расидани фасли баҳор ва ҷашни наврӯз пиру ҷавон шодмонӣ мекунанд, ба хотири он ки зиндагии минбаъдаи онҳо хушу шодмонӣ сипарӣ гардад. ва махсусан шоирону нависандагони бузург, яке аз онҳо Умари Хайём аст, асаре дорад бо номи Наврӯзнома, ки дар он ҷо худи шоир таъкид месозад ки ҳар он касе ки наврӯзро ҷашн кунад, то наврӯзи оянда, яъне соли оянда зиндагии пур аз шодмониву хуррамӣ паси сар мекунад. ба тамоми мардуми Тоҷикистон наврӯзи хуҷасапайро аз самими дил муборакбод мегӯям. наврӯз муборак ҳамватанони азиз. ای دوست بیا باز به نوروز رسیدیم، نو قصه بپرداز به نوروز رسیدیم. در پرده گل باد نوا کرده پریشان، ای مرغ خوش آواز به نوروز رسیدیم. نوروز که از لطف خداوند پیام است، سلطان جهانم به چنین روز غلام است. معیاری برابر به کدام شب و روز است، ایام مبارک به دل خاصه و عام است. بخشنده مهر است زی کاشانه خورشید، یا عالم سحر است که نوروز به نام است. برخیز برخیز مسیح آدمی نوروز رسیده، افسانه عشق است دل افروز کلام است.
ҷашни наврӯз чанд сол аст ки мақоми байналмилалиро соҳиб аст. дар саросари дунё бо шукӯҳу шаомати хоса ҷашн гирифта мешавад. дар ватани мо ин иди хуҷастапайро дар ҳама гӯшаву канори кишвар хурду бузург ба таври хоса ҷашн мегиранд.